бинандагони азиз дуруд. Нашри навбатии барномаи кӯҳнавардӣ аст аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумии манзуратон. фатҳи қуллаҳои баланд ва дарки асрору зебоии кӯҳҳо ҳанӯз аз давраҳои қадим диққати инсониятро ба худ ҷалб мекард ва бо мурури замон кӯшиш менамуд то ҳарчи зиёдтар дар бораи ин маконҳои дастнораси худ ки муқаддас мешуморид маълумоти зиёдтаре дошта бошад. инак баъди таҳаввулоти ҳазорҳо сол ҷароян гирифта башарият фатҳи қуллаҳоро бо роҳу усулҳои навбанави маъмури варзиши мукаммалу мустақили кӯҳнавардӣ оғоз намуд. вобаста ба ин мо азм намудем ки ба шумо дар бораи баландтарину бузургтарин кӯҳҳои қитъаи осиё ва нахустнаҳарони фатҳкунандаи қуллаҳои онҳо бароятон маълумот диҳем. дар нашри якуми 60 кӯҳи баландтарини осиё мо ҷӯйи 18 кӯҳи баланди осиёиро бо тартиби аз кам ба зиёд овардем. бароятон донистани ин маълумот ҷолиб аст, пас моро ҳамроҳ бошед. мавқеи шастумро дар рӯйхатамон кӯҳи белуха бо баландии 4509 метр аз сатҳи баҳр ишғол намудааст. он дар ноҳияи Усть-Кокинскои Федератсияи Русия ҷойгир буда нахустин бор ин кӯҳи ҳамеша барпӯшро соли 1914 олимони бародар Михаил ва Борис Троновро фатҳ намуданд. зинаи 59-ро кӯҳи Трикора бо баландии 4750 метр аз сатҳи баҳр ишғол кардааст. вай дар минтақаи Папуаи Индонезия ҷойгир буда аввалин маротиба то ба қуллаи ин кӯҳи яхбаста соли 1913 олимони индонезиягӣ Алфонс Франсес, Пол Франсуа Хуберт ва Жерар Мартинус баромаданд. мавқеи 58-ро дар рӯйхат кӯҳи Ключевская сопка бо баландии 4750 метр аз сатҳи баҳр ишғол намудааст. он дар назди ноҳияи Ключи ва Козыревскии Федератсияи Русия ҷойгир буда нахустин бор ин кӯҳи фаъоли вулқониро соли 1788 афсари баҳрнаварди русиягӣ Даниил Гаусс фатҳ кардааст. дар рӯйхатамон ҷойи 57-ро кӯҳи Мандала бо баландии 4760 метр аз сатҳи баҳр ишғол кардааст. вай дар ҷазираи Гвинеяи нави Индонезия ҷойгир буда аввалин маротиба то ба қуллаи ин кӯҳи сангӣ соли 1990 олимони индонезиягӣ Брюс Перри ва Марк Анстайс баромаданд. зинаи 56-ро кӯҳи Джая бо баландии 5030 метр аз сатҳи баҳр ишғол намудааст. он ҳамчун бузургтарин кӯҳи ҷазиравӣ дар ҷазираи Гвинеяи нави Индонезия ҷойгир буда нахустин бор ин кӯҳи сангинро соли 1962 кӯҳнаварди австралиягӣ Генри Харрер фатҳ кардааст. ҷойи 55-ро кӯҳи Арарот бо баландии 5165 метр аз сатҳи баҳр ишғол кардааст. вай дар минтақаи Игдираи ҷумҳурии Туркия ҷойгир буда аввалин маротиба то ба қуллаи ин кӯҳи сангӣ соли 1829 олими русиягӣ Иоганн Фридрих Парот баромадааст. дар феҳристамон мавқеи 54-ро кӯҳи Багдоула бо баландии 5445 метр аз сатҳи баҳр ишғол намудааст. он дар минтақаи назди шаҳрии Урумчии ҷумҳурии халқии Хитой ҷойгир буда нахустин бор ин кӯҳи сангинро соли 1981 кӯҳнавардони ҷопонӣ фатҳ карданд. зинаи 53-ро кӯҳи Демавенд бо баландии 5064 метр аз сатҳи баҳр ишғол кардааст. вай дар минтақаи Мозандарони ҷумҳурии Исломии Эрон ҷойгир буда аввалин маротиба то ба қуллаи ин кӯҳи вулқонӣ соли 1837 геологи шотландӣ Ҷозеф Томсон баромадааст.
мавқеи 52-ро дар рӯйхатамон кӯҳи Хакаборази бо баландии 5881 метр аз сатҳи баҳр ишғол намудааст. Он дар вилояти Качини Маянма ҷойгир буда нахустин бор ин кӯҳи сангинро соли 1996 кӯҳнавардони ҷопонии Такаси Одзаки ва Нима Глясен фатҳ карданд. зинаи 51-ро кӯҳи Кайлас бо баландии 6714 метр аз сатҳи баҳр ишғол кардааст. вай дар минтақаи Тибети Ҷумҳурии Халқии Хитой ҷойгир буда бо сабабҳои муайяне рабт дошта ба муқаддас будани он ва эътирози эътиқодмандон то ба ҳол ба қуллаи ин кӯҳи асрорангези пирамидамонанд касе набаромадааст. мавқеи 50-ро кӯҳи Амадаблан бо баландии 6014 метр аз сатҳи баҳр ишғол намудааст. он дар минтақаи Кхумбаи Непал ҷойгир буда нахустин бор ин кӯҳи зеборо соли 1961 кӯҳнавардон Эдмунд Хиллари, Майк Гил, Барри Бишоп, Майк Уорд ва Уолли Романис фатҳ карданд. зинаи 49-ро дар рӯйхатамон кӯҳи Хонтенгри бо баландии 6995 метр аз сатҳи баҳр ишғол кардааст. вай дар минтақаи назди сарҳадии ҷумҳуриҳои Қирғизистон, Қазоқистон ва Ҷумҳурии Халқии Хитой ҷойгир буда аввалин маротиба то ба қуллаи ин кӯҳи пирамидамонанд соли 1931 кӯҳнавардони шӯравӣ Михаил Погребинский, Борис Тюрин ва Франц Зауберер баромаданд. мавқеи 48-ро кӯҳи Озодӣ бо баландии 7105 метр аз сатҳи баҳр ишғол намудааст. он дар минтақаи Лахши Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷойгир буда нахустин бор ин кӯҳи сангинро соли 1953 кӯҳнаварди шӯравӣ Алексей Угаров фатҳ кардааст. аввалин зани ба қуллаи Озодӣ баромада кӯҳнаварди шӯравӣ Тамара Пастников дар соли 1966 арзёбӣ мегардад. ҷои 47-ро дар рӯйхатамон кӯҳи Абуалӣ ибни Сино бо баландии 7134 метр аз сатҳи баҳр ишғол кардааст. вай дар минтақаи Мурғоби Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷойгир буда аввалин маротиба то ба қуллаи ин кӯҳи барфпӯш соли 1928 кӯҳнавардони олмонии Карл Вин, Ойеген Элвайн ва Эрвин Шнайдер баромаданд. мавқеи 46-ро кӯҳи Пумори бо баландии 7161 метр аз сатҳи баҳр ишғол намудааст. он дар минтақаи Тибети Ҷумҳурии Халқии Хитой ҷойгир буда нахустин бор ин кӯҳи барфпӯшро соли 1962 кӯҳнаварди олмонӣ Герхард Ленсер фатҳ кардааст. зинаи 45-ро дар рӯйхатамон кӯҳи Ҷомулхари бо баландии 7314 метр аз сатҳи баҳр ишғол кардааст. вай дар минтақаи Ядонги Шоҳигарии Бутан ҷойгир буда аввалин маротиба то ба қуллаи ин кӯҳи барфпӯш соли 1937 кӯҳнавардони британиявӣ Фреди Спенсер ва Шерпа Пасанд баромаданд. дар феҳристамон мавқеи 44-ро кӯҳи Ғалаба бо баландии 7639 метр аз сатҳи баҳр ишғол намудааст. он дар минтақаи назди сарҳадии Ҷумҳурии Қирғизистон бо Ҷумҳурии Халқии Хитой ҷойгир буда нахустин бор ин кӯҳи барфпӯшро соли 1956 кӯҳнаварди шӯравӣ Виталий Абалаков фатҳ кардааст. ҷои 43-ро кӯҳи Исмоили Сомонӣ бо баландии 7495 метр аз сатҳи баҳр ишғол кардааст. вай дар қаторкӯҳҳои Помири Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷойгир буда аввалин маротиба фатҳи ин қуллаи баландтарини Тоҷикистон соли 1933 ба кӯҳнаварди шӯравӣ Евгений Абалаков даст додааст. бинандагони азиз, ин буд феҳристи якуми 60 кӯҳи баландтарини Осиё. пайгири барномаҳои мо бошед. дар нашри навбатии барномаи кӯҳнавардӣ мо феҳристи дуюми 60 кӯҳи баландтарини Осиёро бароятон пешниҳод мекунем.